прямо сейчас встречаем следующую нашу участницу. Томирис. дароз, амиқ, воқеӣ. Як замон рӯзҳои онҳо пур аз одамон, рӯйдодҳо, зиндагӣ буданд. Аммо имрӯз бештар хомӯшист. Ва даҳшатноктарин чиз дар ин ҷо на дард, балки танҳоист. аммо баъзан хомӯширо метавон шикаст. Фақат дарро кушода, фақат омада, бо табассум, бо гармӣ. Шумо чанд сола будед вақте ки бофтанро сар кардед? Ну, когда я в детдоме была, с 3 класса нас учили шить, вязать. Вот это искусство я хочу всем показать, всему миру. Шумо метавонед як лаҳзаи ҳунари бофандагиатонро ба мо нишон диҳед? Да. дастҳое ки як умр зиндагӣ кардаанд, дастҳоеро меомӯзонанд ки ҳоло оғоз мекунанд. این از دوره جوانی من این طرفای گرمانیا، طرفای روسیه، طرفای قزاقستان، ازبکستان، پلوس تاجیکستان وطن خورد. چی خیلی شد که شما به همین خانه پیرانسالان آمدید؟ من جنم آوردی. جانتان آورد؟ من نمیخواستم پسرم ما با پاکرگی یه زونه پسرم اما من رفت کسی نشونی приходил. جانتان به نظرتان نمی بیاید؟ یکان تش نمی بیاد. یک گره جیان دارم، خواهر دارم، دادر دارم، یکان تش نمی بیاد. در اینجا سین و سال نیست، فقط رابطه است. رابطه‌ای که ما را انسان میکند. ما نمیتوانیم وقت را به عقب برگردانیم، اما میتوانیم امروز پهلوی هم باشیم. زیرا توجه این هم محبت است. آنها چیزی را می‌دهند که خریدن ممکن نیست. تجربه، خاطره، روح. و جوانان آن چیزی را می‌بخشند که ساخته‌کارانه نمی‌شود. صمیمیت، پیوند نسل‌ها، این تنها خاطره نیست. این پول است که نمی‌گذارد ما پراکنده شویم. تشکر تامیریس، بسیار یک نوار خوب. با فکر شما جامعه چگونه میتواند که زندگی پیرانسالان را بهتر کند؟ السلام. جامعه میتواند که سهم خود را گذارد، یعنی به خانه پیرانسالان روند، در آنجا یاری رسانند و این چنین به همش از اویله سر می شود. در خانه به مادر کلانشان، به بابایشان نیز یاری رسانند. زیرا پیرانسالان این یک قسم جامعه هستند که بسیارتر به توجه نیاز دارند و به آنها همان توجه و محبت را دهیم تا که آنها ما را نیز محبت کنند. تامیریس، نوارتان خیلی جالب است، اما درد ندارد. خود شما درد ندارید. یعنی وقتی که با آغوش میگیرید و فرزندش پرتافته است، فرزندش آوردگی است و حاضر اکثریتی ما همین گونه رفتار میکنیم. پدر و مادر خود را که ما رو به دنیا آفریدند
мо ба хонаи пиронсолон мебарем. меҳру муҳаббат, самимият набуд. мефаҳмед? шумо рафтед, тӯҳфа гирифтед, аммо кани ана ҳамон меҳру муҳаббати худи Томирис дар куҷост? дар дил аст. дар дил набуд, ҷонам. дар дил набуд. яъне вақте ки ба оғӯш мегиред, ман вақте ки ба оғӯш мегирам, самимона ба оғӯш мегирам. мефаҳмед? як каме гӯем рафторе буд ки шояд ман намедонам шарм доштед, шояд чизе буд ки аз наворгирӣ шумо шарм доштед. аммо самимият, ҳоло ки ҷавон ҳастед, меҳру муҳаббат нисбати ин гуна одамҳо бояд зиёдтар бошад. Ташаккур. Ее сила в доброте и поступках. Спасибо, прекрасная Томирис. На сцене следующая участница. Встречаем. Азиза Азиззода. дар ин мактаб ҳарфҳоро намебинанд, онҳоро эҳсос мекунанд. бо ангуштон мехонанд, бо дил мефаҳманд ва бо орзуҳо сарнавишти худро менависанд. маориф калиди фардост ва дар дасти ин кӯдакон ин калид умеде ҳаст ки аз торикӣ мебарорад ба рӯшноии имкониятҳо. имрӯз мо хати шумо дарси озод мегузарем. Муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонӣ. Здравствуйте, меня зовут Муниса. хонандагон бо хати брайл китоб мехонанд, забонҳои хориҷиро меомӯзанд ва ҳар рӯз доираи имкониятҳои худро васеъ месозанд. ای قهرمان ملت، زور و توان ملت، گردی در شپیوند، جانت به جان ملت. дар миёни онҳо табассум, духтари орому бо ирода, ки аллакай беш аз 600 мисра аз шоҳномаи фирдавсиро аз ёд медонад. با فردی کیانی یک تخت ساخت، چی مایه به دو گوهر اندر می ساخت، که چون خواستی دیو برداشتی، زیامون بگردون برافراشتی. новобаста аз маҳдудиятҳо ин кӯдакон ояндаи худро месозанд. онҳо исбот мекунанд ки дониш ва ирода метавонад торикӣ ва душвориҳоро шиканад. маориф калиди имкониятҳост, ки ҳар касро ба рӯшноӣ мебарад. имрӯз бо дастгирии пешвои миллат ва сиёсати иҷтимоии давлат барои ин кӯдакон тамоми шароит фароҳам оварда мешавад, то онҳо дар баробари дигар кӯдакон бо таҳсилоти босифат дастрасӣ дошта бошанд ва ояндаи худро мустақилона бунёд кунанд. خانید، علم آموزید، کسب آموزید، هنر آموزید. آینده وطن خود را شاهی بکنید. با علم آموختن، کسب و هنر آموختن فرزندان صدچند کمک کنید. ملت چقدر باسواد باشد، صاحب کسب و صاحب هنر باشد، محتاج به یگان دولت نمی شود، محتاج به یگان کس نمی شود. чаро ман чашмонамро бастам? хостам як лаҳзае ҳам ки бошад,
бо онҳо ҳамдил бошам, дар дунёи инҳо бошам, набзи дилашонро, ҳастияшонро бо чашми дил бубинам. ва хулосаи ман чунин аст: ҳазорон офарин ба шумо. ассалому алайкум аъзоёни ҳакамон ва ҳозирини гиромӣ. азиза, офарин, аҳсан. мо барои роли қариб буд ки ашк резем. Ман ҳар вақте ҳамин хонаи мактаби интернат меравам, барои кӯдакони нобино ва сусбин ашк мерезам. шумо чӣ эҳсос кардед? худатона чӣ гуна тасаввур кардед дар байни ҳамин кӯдакон ва омӯзгоронам нобино ҳастанд? бале, ташаккур ба шумо барои савол. ростӣ ин ҳиссиёт душвор аст инро ба шумо нақл кардан, чун ман дар пеши худ вазифа гузоштам ки ман ба назди кӯдаконе меравам ки онҳо маҳдуд ҳастанд аз имкониятҳояшон. вале вақте ки ман ворид шудам ба ин мактаб, вақте ки ман бо онҳо шинос шудам, ман фаҳмидам ки ин тафаккури мо маҳдуд аст. чӣ қадар онҳо бо истеъдод, зирак, кунҷкоб ва ростӣ ҳиссиёти эҳтиром ва ҳайрат буд. як бор дигар салом алейкум азиза. Салом алейкум. ман мехостам ки ба шумо як савол диҳам бо забони англисӣ, агар имконият бошад. Бошад. шумо медонед забони англисиро? дар сатҳи элементари. мешавад. Could you please tell me what we will do to make them to feel in our lives like better? I'm talking about children. What should we do to make them feel right or right in our lives? The children was very smart, very kind, and I feel happy when I met them, and it was great feeling, and I want to visit them again. You need to definitely spend your time more and more beside of this project, okay? Just make it up. Thank you very much. Thank you. Thank you. азиза, шумо кадом зани тоҷикро идеали худ мешуморед ва чаро? Ташаккур. ростӣ фикр мекунам ҳар як зани тоҷик идеал буда метавонад, чун ҳангоме ки ман бо занҳои тоҷик, бо духтарон мешинам, ҳамсуҳбат мешавам, ман мебинам чӣ қадар онҳо ҳар як кас мушкили худро дорад ва новобаста аз ин мушкилиҳо онҳо шахсоне ҳастанд ки илҳомбахш ҳастанд. духтароне ки дар ин ҷо иштирок мекунанд, муаллимони мо, ҳар яки онҳо барои ман идеал мебошанд. аз ҳар яки онҳо чизе омӯхтан мумкин аст. Ташаккур барои ҷавоб. ташаккури зиёд. дили ӯ аз номи ӯ сухан мегӯяд. иштирокчии навбатӣ зуҳурова амина. баъзеҳо фикр мекунанд хушбахтӣ барои касонест ки ҳама чизро доранд, аммо дар ҳузури ин афрод дарёфтам ки зиндагӣ танҳо нафас кашидан нест. зиндагӣ он аст ки ба ҳар нафас маънӣ бахшӣ. воқеият нишон медиҳад ки хушбахтӣ бештар ба онҳое тааллуқ дорад ки бо вуҷуди маҳдудиятҳояшон талош мекунанд. шояд қадамҳояшон оромтар бошад ё роҳи омӯзишашон аз дигарон фарқ кунад, аммо
орзуҳояшон бузург аст. онҳо мехоҳанд омӯзанд, касб дошта бошанд ва қисми фаъоли ҷомеа бошанд. онҳо ба мо меомӯзонанд ки хушбахтӣ дар комил будан нест. хушбахтӣ дар ҳаракат кардан аст. ҳар қадаме ки онҳо ба сӯи дониш мегузоранд, як пирӯзист. ман худ таҳсил кардаи литсеи касбии махсуси маъюбон ҳастам, ки солҳои 2020-2022 дар бахши системаи компютерӣ ва интернет-технология дониш омӯхтаам. аз ин рӯ ин боргоҳ барои ман бегона нест ва ҳамеша аз пешрафташон хурсанд мешавам. ин ҷо ҷавонон ба омӯзиши ҳунарҳои гуногун машғуланд ва ҳар ҳунаре ки меомӯзанд як дари нав ба зиндагист. табассуми онҳо нишон медиҳад, ки андешаи солим аз маҳдудияти ҷисмонӣ қавитар аст. амалҳояшон мегӯяд, маҳдудият девор нест, танҳо роҳи дигар ҳаст. аз талоши онҳо меомӯзем, ки инсонро ирода месозад, на вазъият. хушбахтӣ аз қабули худ оғоз мешавад, талош аз боварӣ ба орзу ва пирӯзӣ аз таслим нашудан ба даст меояд. ин ҳама талошҳо аз фазои оромиву ваҳдати сартосари кишвар зери сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарчашма мегирад, ки барои ҳар шаҳрванд имкони рушду муваффақият фароҳам овардааст. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Наворотон манда бисёр писанд омад. Ман як савол дорам. Ба фикри шумо мо чӣ гуна метавонем ки ба кӯдакони хонаи кӯдакон бештар меҳрубонӣ нишон диҳем? Ба фикри шумо? ман фикр мекунам ки пеш аз ҳамаи мо аввалан асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамаи шароитҳоро барои онҳо фаро расонидааст ва аз ҳар яке мо фақат барои онҳо муҳаббат ва меҳр ниёз доранд. фикр мекунам вақти худро барои онҳо сарф кардан ин хеле як кори қаҳрамонист. онҳо ба чиз, ба пул, ба ягон чӣ ниёз надоранд. танҳо ба меҳру муҳаббате ки мисли мо одамон метавонанд ба онҳо дод. Ташаккур. амина, агар шумо дар озмуни миз душанбе ғолиб бароед, барои беҳбудии пойтахтамон чӣ саъ мегузоред? ташаккури зиёд барои саволатон. ман фикр мекунам аввалан ман мехостам фарҳанги миллии худро дар тамоми ҷаҳон нишон диҳам ва айни ҳол ба ҳайси модели хонаи муди Хуршед Сатторов инро иҷро мекунам бе будани мис душанбе ва фикр мекунам ки ман талош мекардам ки аз фарҳанги мо, аз меросҳои мо тамоми ҷаҳон бохабар бошад. мебахшед, як саволи иловагӣ диҳам ба шумо. узри зиёд вақтро бисёр гирифтем. ман аз шумо пурсиданӣ будам ки забонҳои хориҷиро медонед? кадом забонҳоро медонед? бале, ман озодона бо забони русӣ дар сатҳи олӣ суҳбат мекунам ва бо забони англисиам машварат мекунам. мо ягонта аз мо ҳакамон имрӯз ягон саволе надодем барои забонҳои хориҷӣ донистанашон. бигзор камтарак шумо агар зид набошед бо забони русӣ камтар ҳарф бизанед, чунки мо... Конечно, я могу говорить, только скажите о чем. Мне все ясно, в принципе. На этом все, да, спасибо большое. Ташаккур зиёд.
وای غمخواری را به عمل تبدیل می دهد. اینک اشتراکچی نوبتی ایبادو و سمیره. ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони гиромӣ. Ман Самира Ибодова ҳастам. Иштирокчии озмуни мисс Душанбаи 2026 мебошам. Имрӯз мо ба мактаби интернати ҷумҳуриявии Низомаш махсуси шаҳри Ҳисор омадаем, ки тифлакони покро орзуяшонро иҷро кунем. Ассалому алайкум бачаҳо. Ман дандонпизишк ҳастам. омадам, ки дандонҳои шуморо муоина гузаронам. ин дандоншӯякро гир ва дандонҳои худатро тоза нигоҳдор, майлаш? Маълум, ки шумо шириниро бисёр дӯст медоред, а? бачаҳо, шумо тарзи дандоншӯиро ҳаматон медонед? мехостам ба шумо имрӯз камтарак намоиш диҳам. ҳама тамошо мекунем. аз боло поён, аз поён боло. кавокҳои даҳонро намерасем, фақат дандонро мешӯем. баъд даҳанро мекушоему болои дандонро ихел мешӯем. кан як бор шумо ба ман нишон диҳед. шодии шумо ин тӯҳфаи беҳтарин барои ман аст. мехоҳам ин эҳсосро ба шумо нишон диҳам. орзуҳо бояд амалӣ шавад. мехоҳам миннатдории худро бирасонам ба раиси шаҳри Душанбе, муҳтарам Рустами Эмомалӣ, ки барои духтарони тоҷик имконият доданд на танҳо зебоии табиии худро нишон диҳем, балки дониш, ахлоқ, масъулият ва истеъдоди худро намоиш диҳем. ассалому алайкум. ассалому алайкум, Самираҷон. наворотон ба мо бисёр писанд омад. ман медонам, ки шумо дар театр опера балет кор мекардед, дар труппаи балет мекардед, ки ман як савол дорам. як саволе ки мехоҳам ки пурсам, ки ҳадафи аз баргузории озмун мисс Душанбе чӣ аст? ин на танҳо зебоӣ, балки дили соф, рафтори нек, дониш мебошад. гуфтори нек, рафтори нек. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. шумо ба ман мегуфтед ки бо забони русӣ ё ин ки англисӣ ё ки дигар забонҳои хориҷӣ. Бале, я разговариваю свободно на русском, на английском
на уровне beginner, да. Могу себя представить, если вы хотите. Очень хотим. My name is Hibodova Samira. I am 21 years old. I am future clinical resident department in pediatric reconstructive maxillofacial surgery. I am participant in Miss Dushanbe 2026. Thank you. Thank you very much. А можете, пожалуйста, сказать перевод слова future? Будущее. Молодец. Самираҷон, ташаккур. дар бораи ҷашнҳои миллии тоҷикӣ маълумот дода метавонед? Бале, метавонам. Марамат. 9 сентябр рӯзи ҷашни истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. 16 ноябр рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. 23 феврал рӯзи артиши миллӣ. Ташаккур, саломат бошед. Огромное тебе спасибо, красавица наша. Ваши бурные аплодисменты. Следующая участница Назарова Джамиля. Встречаем. баъзан як супориш метавонад ба чизи бузургтар табдил ёбад. вақте ки ба ман мавзӯи ҷаҳонӣ эҷод афтод, ман фаҳмидам, ки намехоҳам барои ин кӯдакон танҳо як вохӯрии оддӣ ташкил кунам. ман мехоҳам ба онҳо як рӯзи зебо, гарм ва фаромӯшнашаванда ҳадя кунам. рӯзе ки онро на танҳо ба ёд меоранд, балки бо дил эҳсос мекунанд. ман интернати кӯдакони сӯзбин ва нобиноёнро дар ҳисор интихоб кардам. пеша ки ба он ҷо рафтам, бо кӯдакон ва омӯзгорон шинос шудам ва дар ҳамон ҷо фаҳмидам, ман ин корро танҳо карда наметавонам. ва ман қарор додам, ки дар гирди худ одамонеро ҷамъ кунам, ки мисли ман мехоҳанд кори хайр кунанд. мо ба омодагӣ шурӯъ кардем. фаҳмидем, ки кӯдакон ба чӣ шавқ доранд, чиро дӯст медоранд. барои онҳо албомҳо, рангҳо ва дигар маводи эҷодӣ омода кардем. барои духтарон муҳраҳо овардем. онҳо бо дасти худ чизҳои хеле зебо месозанд. инчунин як озмуни истеъдодҳо ташкил кардем, то ҳар кӯдак тавонад ҳунари худро нишон диҳад. дар ин рӯзи зебои баҳорӣ ман ва дӯстонам тақрибан 200 кӯдак ва омӯзгоронро ҷамъ кардем. мо расм кашидем, суруд хондем, якҷоя рақсидем, хурсандӣ кардем, суҳбат кардем, хандидем ва паҳлӯи ҳам будем. мо барои онҳо як дастархони пур аз меҳр омода намудем, хӯрокҳои болаззат, шириниҳо ва меваҳо, то ин рӯз барои онҳо воқеан ид бошад. ва ростӣ дар як лаҳза ман фаҳмидам, ки ҳатто агар онҳо ин дуньёро набинанд ҳам, онро бо дил хеле амиқтар эҳсос мекунанд. дар эҳсосоти онҳо он қадар самимият ва гармӣ буд, ки онро сохтакорӣ кардан имкон надорад. барои ман ин лоиҳа аз як супориши оддӣ хеле бештар аст. ин дар бораи интихоб аст. интихоби он ки бетараф нагузарӣ. интихоби он ки бо дили худ амал кунӣ. ман бовар дорам, ки унвони Мисс Душанбе танҳо дар бораи зебоӣ нест. ин дар бораи масъулият аст, дар бораи овоз ва дар бораи имконияти таъсир расонидан. имрӯз ман танҳо аз он имконияте ки дорам истифода кардам. маҳорати худ, дӯсту наздикони худ ва шароити мусоиди худ. дар кадом соҳае ки набошад, ташаббускорӣ муҳим аст. ва ҳамин кофӣ буд, ки ба онҳо чунин як рӯзи зебо бахшам. пас бо имкониятҳои бештар метавон боз ҳам бештар кард.
Джамиля Джон, добрый вечер. Ассаламу алейкум, здравствуйте, добрый вечер. Я знаю, что вы очень активно ведете свою жизнь, вы как ведущая, как актриса, вот, вы освещаете тему детей с ограниченными возможностями. Да, вот вы, я бы хотел задать вам два вопроса. Первый, видно, что вы вот с этого видео, что вы это делаете очень искренне. Вот. А вы поднимали эту тему ранее, или вы эту тему только поднимаете на МИС, здесь на нашем конкурсе? Вот. Эта тема вас волновала до этого, значит, этого конкурса? Вот. Это первый вопрос. И второй, ну, что вы считаете нужным, что нужно сделать для того, чтобы улучшить жизнь детей? Какие меры, вот лично вы, если у вас были определенные возможности, вы бы реализовали, то есть сделали для этих детей? Спасибо. Спасибо огромное за ваши вопросы. Начну с первого. В первую очередь хотелось бы отметить, что я с самого детства люблю помогать всем, кто нуждается в помощи, насколько я могу это сделать. Этот принцип привила мне моя мама. Это все ее воспитание. И я с 16 лет посещаю различные интернаты. Возможно, я не всегда занимаюсь такой большой благотворительностью, но тем не менее я всегда стараюсь помочь. Что касается слабовидящих и невидящих детей, и касалась ли меня эта тема ранее, да, касалась. Мой близкий друг, мой одногруппник, однокурсник, который учился со мной на журналиста, он слабовидящий. И мы очень много времени с ним проводим, и часто помогаем, и собираемся с его друзьями, которые занимаются творчеством. Вот, и конкурс дал мне возможность сделать нечто большее. Я первый раз была организатором такой большой поездки для 200 человек, и я благодарна этому опыту, потому что это было здорово, и мне очень понравилось. Самое главное, это понравилось детям. Спасибо. Чем можно помочь? Мы поднимали этот вопрос в самой школе, интернате. И, знаете, в первую очередь хотелось бы отметить, что там замечательные условия. Мне кажется, на видео это было видно. Благодаря нашему президенту, уважаемому Эмомали Рахмону, благодаря нашему государству условия там замечательные. Но хотелось бы, наверное, может быть, из-за того, что я сама радиоведущая, и я часто использую свой голос для создания различных программ, я бы, наверное, записала, как только улучшу свой таджикский язык, сказки на таджикском языке, для того, чтобы они прослушивали их на уроках. Это было бы здорово. Спасибо. Ташакур, Минадора. Истинная красота в помощи другим. Ее путь – это путь милосердия. Джамиля, спасибо. Встречаем следующую нашу участницу Косимзода Мадина. اینجوری بار یک وقت صاف بود آبش مثل آینه پاک اما امروز اون پر از پرتاب است پر از بی اهمیتی ما فکر میکنیم یک پرتاب چیزی نیست اما صدها یک به فاجعه تبدیل مییابند امروز من قرار دادم بی‌طرف نباشم قدم گذارم و آغاز کنم و من تنها نیستم دست‌های کوچک دل‌های پاک آنها همراهم شدند
мо танҳо партовро тоза намекунем, мо табиатро наҷот медиҳем, мо ояндаро месозем. нигоҳ кун, чӣ қадар зебо аст вақте ки табиат нафас мекашад. табиат ин хонаи мост. агар мо онро ҳифз накунем, пагоҳ дер мешавад. ҳар як ниҳоле ки мо мешинонем нафасе тозаи фардост. табиат ба мо ҳар рӯз медиҳад ҳаво, об, ҳаёт. ва мо чӣ медиҳем? оё мо бармегардонем? ёрӣ расонидан ин қувват аст. вақте ки мо якҷо мешавем, ҳатто як дарахт метавонад ҷаҳонро зебо кунад. биёед имрӯз як ниҳол шинонем, то фардо соя, ҳаво ва ҳаёт дошта бошем. зеро ҳар як амали хурд метавонад ояндаро тағйир диҳад. چه قدر خوب است وقتی که یک آموزگار به خوانندگان درس اکولوژی می‌آموزد. او درباره طبیعت، هوا، آب و حفظ محیط زیست تعلیم می‌دهد. نورسان در این درس‌ها اهمیت حیات و مسئولیت خود را نسبت به طبیعت درک می‌کنند. آب سرچشمه حیات است. همه موجودات زنده، انسان، حیوانات و نباتات به آب زندگی کردن نمی‌توانند. متاسفانه امروز بسیار آدمان آب را بیهوده صرف می‌کنند و آن را افلاس می‌سازند. ما جوانان باید آب را صرفه کنیم، آن را تازه نگاه داریم و به قدر آن برسیم. آب منبع حیات است. Ассалом. Салом, Мадина ҷон. Ассалом. Саломат бошед. чаро маҳз ҳамин самтро шумо дар даври имрӯза интихоб кардед? вақте ки мо ҷавонон имрӯзҳо ба хиёбонҳои шаҳр ворид мешавем, аз ҷониби бархе ҷавонони мо бисёр бемасъулиятӣ зоҳир мешавад. яъне ки дар хиёбонҳо партовҳоро мепартоянд. ин комилан нодуруст аст. ва маҳз видеоролики ман аз он мақсади ман аз он иборат буд ки мо бояд ҷавонон ҳама сарҷамъ бошем. ҳама барои ин давлат, ин миллат, ин модар заҳмат кашем. барои чӣ ба занҳо пул додед? рости ман хостам ки ба онҳо ягон тӯҳфа гирам, вале дидам ки дар он ҷо мардҳо ҳам буданд. ва ман хостам якрӯза роҳгирои онҳоро диҳам. ташаккур. Мадина, ин таҷриба ба ҷаҳонбинии шумо чӣ гуна таъсир расонд? албатта ҳар вақте ки ман баъди кор ба хона меравам,
дар хиёбонҳо то хона пиёда меравам, пои пиёда ва мебинам ки чӣ қадар ҷумҳурии мо, мамлакати мо, шаҳри азизи мо рӯз то рӯз зебо гашта истодааст. Ва маҳз ҳамин иқдоми ман ин буд ки дигарҳо ҳам бетараф набошанд, якҷо шуда бо ҳам кӯмак расонем ва давлату миллатро ободтар гардонем. беҳтарин, вале шумо ба саволи ман ҷавоб нагардондед. яъне шумо саволро ба фикрам нафаҳмидеда? бобоҷон ғафуров кист? шоир аст. ташаккур, саломат бошед. қаҳрамон аст. узри зиёд, ман камтар ба ҳаяҷон дода шудам. қаҳрамони халқи тоҷик аст. Она помогает и этим живет. Спасибо. Встречаем следующую нашу участницу. Кучкалиева Махваш. Assalomu opajon. Dastaton darda nabina. Xasta shudin. Mira, ya daqiqamada metin yordamton tiyum. Aha, rahmat. Shmo ina choy nushin, choy garm. Anja sarkinam? چخلای شما دیگه اپا جان؟ کاراتون چخلای؟ من یه دقیقه هم چیزه که شما را بشم میتین مانده بوی خوش رو نکنم Пойдем чай нушаем. Dastaton darda nabina. Xanım kurdum. Apajon tozagi shahar chiqilay. رحمت خواهر جلی خدا دستای شما رو هم در نکنه و یک بختری با مهر بختری دلسوز رحمت. من 18 ساله هستم، دانشجوی بخش 1 دانشگاه دولتی طبی به نام ابوعلی ابن سینا در اونجا تحصیل میکنم. نام تو؟ مهوش. نام شما چه اپا جان؟ من تاجدمو. تاجدمو؟ نام شما هم زیبا اپا جان. مثل ختان. بر پدر مادر تو رحمت. صبح سفید بود تا میلونم یک بار دیگه. سر خدا ایلونم نگهبان تو شد. شما در رحمت اپا جان. چرا تو زن نگاه می‌دارد؟ ای رحمتی کلا. سلامت. мо ҷавонон тозагии ин шаҳру миллати худро бояд ҳамавақт нигоҳ дорем. як қадами шумо метавонад ки 10 нафари дигарро ба ин кори хайру нек водор кунад. пас мо бояд қадр кунем ва дастгирии он бошем ки душанбе ин гуна хуррам солҳои сол бошад. ташаккур маҳваш, офарин. بسیار موضوع اکتوالی، بسیار آزاد.
چی احساس کردید وقتی که با این گروه زنان واخوردید از حیات آنها با خبر شدید چی احساسات داشتید در همون لحظه пеш аз ҳама ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳакамони гиромӣ. Ман ин занҳоро бо қалбам эҳсос кардам, чунки фаҳмидани онҳо барои ман ин эҳтиром ба орзуҳо, заҳматҳо ва қуввати ботинии онҳост. Do you speak English? Yeah, of course. How many teeth we have got in our mouth? 32. 32? Yeah. You don't have any options more? No? Sorry, I'm so nervous. No. Okay, I do understand. Can you please explain, tell me something about yourself, about your workplace, how it's going? Because I don't know anything about your professional work. I would like to know, please. First of all, my name is Kuchkalieva Mahvash. I am 18 years old, and I'm studying in medicine university from Avicenna, and I'm not working right now. I'm just a student, and like I have many hobbies, and I like English language Well too. done. I got everything that I wanted. Thank you very much. Thank you. و اشتراکچی نوبتی رو پیشواز میگیریم گل دختری نازنین موزون بانو. همین قرصک زنیتون سوست. Lekin be oçagi, yo be oçagi, be qiyma, yo be xuna, hammash qiyma azam. یک دختر و یک بچه دارم. دخترم شهر کرده. خودم بچه‌م سنفیده میخونه ایشالی نمیخونه. مایده های. شما میتوانید یکی از لحظه هایی که در زندگی شما دشوار گذشته است به من نقل کنید. همین خسرم که خشتامانم زدگم. ای خونه با درغم کرد. یا دختری کسالی داشتم. زدم ای خونه با درغم کردم که برو دفشم. فقط همین 13 سال زندگی کردگی لات کوب دادم. Lekin be oçagi, yo be oçagi bude qiyma, yo be xunagi, hammash qiyma azam mekashum. Man megum ki padarim bad ki mana yo megum yo oçag. Hech kaki ay be prima ay kambagani magum hech kaki sandım. Koz giramekno meshino xavak. در تربیت فرزندان با شما کی کمک رساند یا چی تجربه گرفتید از فرزند کلان کردن در تنهایی؟ در تنهایی فرزند کلان کردن با تربیت و بسته مادر خودش که فرزند به راه انداخته فرزند با تربیت به راه نشان دادن و همش مادر است نه اینکه پدر. آیا از دست من میآید که یک روز شما را یعنی پر از شادی و پر از خرسندی گردانم؟ انشالله من انشالله همه از شما امید دارم.
ҳар як зан зебост. баъзан танҳо лозим аст ки касе ин зебоиро ба ӯ нишон диҳад. меҳрубонӣ, таваҷҷӯҳ ва як қадами хурд метавонад ҷаҳони ӯро равшан созад. салом мавзуна ҷон. мавзуна, вақте ки шумо ҳамин наворро гирифтеда, як зане гӯем ки дар як вазъияти на он қадар хуб зиндагӣ мекунад ва вақте ки шуморо ба кошонаи ҳусн бурдед, чӣ таъсирот дошт худи ҳамон зан? яъне ана ҳамин коре ки шумо кардед, худи шумо ва он зан чӣ таъсироте буд дар ӯ, чӣ эҳсосоте буд дар ӯ? аз гуфтаи худашон мегуфтанд ки ман занҳоро медидам ки дар кошонаи ҳусн худашонро ороиш медиҳанд ва мегӯянд ки инҳо бекоранд, ам хеле мекунанд, пули бисёр доранд ки хеле мекунанд. мақсад умуман хаёл накарданд ки худашон дар ҳамин курсӣ мешинанду ҳамин хел ороиш меёбанд. мавзунаҷон, ба фикри шумо ҳамин ҷавонон, бахусус ҷавондухтарон бояд чӣ кор кунанд ки ба ҳамин роҳ нафтанд? илм Чӣ омӯзанд. кор бояд кунанд? сараввал илм омӯзанд, аз озодии худ истифода баранд. курсҳои ҳунарҳо, яъне барои духтарон бисёр аст, метавонанд истифода кунанд. ба ин кас чӣ тавсия додед? беҳадду зандагиро дӯст медоранд ва ман иншоаллоҳ меёбам раҳе ки ба ӯ омӯзам. дар куҷо зиндагӣ мекунад? тарафҳои рӯдакӣ гуфтанд, намедонам. не, шумо хонашон рафтед? бале, суроғаш дар хотир надорам. узр. чӣ хел, шумо рафтед ку? бале, бале, ҳамо тарафи ноҳияи рӯдакӣ буд ба фикрам. ташаккур. Rahmati kalom mavzuna, rahmat. Tashakkur. مهر در دل اوست. حسینова عزیزه. ассалом, номи ман Азиза ва ман ин шом мехоҳам ба шумо як шаби кории кормандони идораи нигоҳдории роҳро нишон диҳам. ин шом ман хостам каме ҳам бошад саҳмамро барои тозагии шаҳр гузорам. ва шаб ман ба тарафи кормандони муассисаи давлатии нигаҳдории роҳ рафтам ва чашмам ба зане афтод ки нишаста буд. ба назди ӯ рафтам ва ҳолашро пурсидам. ӯ ба ман гуфт ки хело хаста аст, пойҳояш дард мекунанд ва ман ба онҳо пешниҳод кардам ки бигузор каме ҳам бошад истироҳат кунанд ва ман ба ҷои онҳо кор мекунам. аввал зан розӣ нашуданд, вале ман ба онҳо гуфтам ки ин ҳадафам аст ва онҳо дар охир розӣ шуда ҷорӯбашонро ва либосашонро ба ман доданд ва ба ман фаҳмонданд ки чӣ тавр кор кардан дар кор аст ва чанд қитъаро тамом кардан дар кор аст ин шом. аз ин ҷо то куҷо? майлш мешавад, биёед меро. ман ба кор кардан машғул шудам ва зан бошад дар ҷояш нишаста чой менӯшид. ман кори ӯро пурра анҷом додам. گلی ارمان قلبی ما با دامانی وطن روید وطن فصل بهاری ва баъдан дидам ки дигар занҳо ба побел кардан машғуланд. аз онҳо пурсидам ки боз чӣ кор кардан лозим аст ва онҳо ба ман нишон доданд ки кадом қитъаҳоро бояд тоза карда ва баъдан побел кардан лозим аст ва ман ба побел кардан шурӯъ кардам ва аз таҳти дил кор карданро давом додам. ҳангоми кор як ҳиссиёти хеле гарм дар дил доштам. одамоне ки аз паҳлӯям мегузаштанд ба ман нигоҳ карда табассум мекарданд ва мегуфтанд ташаккур барои он ки шумо ҳастед. ин барои ман бисёр таъсирбахш буд.
пеш аз танаффус як шахси хуб, як одами тамоман ношинос ба мо чебурек овард. Баъдтар онҳо гуфтанд ки каме танаффус доранд, ҳамагӣ 5 ё 10 дақиқа. Азбаски он рӯз рӯзи зодрӯзи ман буд ва ман ба онҳо як шодии хурдакаке бахшидам. Ман торту нӯшокӣ овардам, ҳамаро зиёфат додам, вале худи ман зуд боз ба кор баргаштам, зеро ман ба он зан ваъда дода будам ки кори ӯро то охир анҷом медиҳам. Баъд аз танаффус занҳо ба ман гуфтанд ки бояд 2 қитъаи дигарро побел кардан дар кор. Мо боз ба кор сар кардем. Мо зиёд кор кардем, хандидем, суҳбат кардем. Баъд аз 2 соати дигар мо корамонро ба анҷом расонидем ва дар охир ман барои ҳар як кадомашон тӯҳфаҳои хурд ҳадя кардам, ҳамчун як ёдгорӣ аз ман ва барои он ки каме ҳам бошад онҳоро рӯҳ баланд кунам. Онҳо ба ман дуо карданд. Ҳама хушҳол буданд. Ман ҳатто бо баъзеашон рақамҳои телефон иваз кардам ва ният дорам ки дар оянда низ ба онҳо кӯмак расонам. Ин рӯз барои ман як дарси бузурги зиндагӣ шуд. Таҷрибае ки ҳамеша дар хотирам мемонад. Зеро ман фаҳмидам, зебогӣ танҳо дар зоҳир нест, зебогии ҳақиқӣ ин дар дил, дар меҳрубонӣ ва дар корҳои нек аст. Салом азиза, ташаккур. Бисёр видеоролики самимӣ буд. Ташаккур. Ман як савол дорам. Ҳамон пойафзоле ки дар поятон буд кор мекардед, аз худатон буд ё ки фаҳмида чунин пойафзол гирифтед ки дар он ҷо кор хеле зиёд аст? Не, ин аз они ман набуд, барое ки пеш аз он ман рафтам ва он занҳо диданд ки дар пои ман чӣ хел гӯям туфли буд ва як зан ба он нигоҳ кард, гуфт ки пойафзоли ту ба ман хеле писанд аст. Ба ман гуфтам, апаҷон, размери початон чанд? Баъд гуфтанд ки 39-40. Ман гуфтам, размери почаи ман ҳамин қадар. Баъд гуфтанд ки хай биёед иваз мекунем, шумо ҳам барои ролик бениҳоят зебо мешавад ва ман ҳам пойафзоли шуморо мегирам. Баъд ман иваз кардам. шумо дар байни ин занҳо худатонро чӣ гуна эҳсос кардед? ин ба ман хело як эҳсосоти чӣ хел гӯям аҷоибе дод, барои он ки ман тӯли 5 сол мешавад дар хориҷи кишвар таҳсил мекунам ва аз ҳамин корҳои иҷтимоӣ каме ҳам бошад дур ҳастам ва ин барои ман як таҷрибае буд ки ман худамро боз ҳам як гулдухтари оддии тоҷик дар байни духтарон ва занони тоҷик ҳис кардам. бисёр хуб. азизаҷон, ҷашнҳои миллии Наврӯз, Меҳргон, Тиргон, Садда ки ҷашнҳои ниёгони мо ҳастанд, аз ниёгон ба мо мерос омаданд ва дар даврони соҳибистиқлолии мамлакатамон бо дастгириҳои пешвои миллат эҳё гардиданд. шумо дар бораи ин ҷашнҳои миллӣ чӣ медонед? Чӣ маълумот дода метавонед? бале, ман дар бораи ҷашнҳои миллӣ хеле хуб медонам. Аз он ҷумла дар бораи Наврӯз ки Наврӯз ин на танҳо як ҷашни миллии мо мебошад, ин аллакай ҷашни умумиҷаҳонӣ аст. Дар тамоми ҷаҳон Наврӯзро мешиносанд ва ман ҳам як чӣ хел гӯям international students from Tajikistan в стране, которые я участвую, я вот показываю то, что Наврӯз ин ҷашни миллии мо аст. Бо куртаи атлас ва чакан ман ба ҳамаи одамҳои дигар давлатҳо нишон медиҳам ки Наврӯз на танҳо ҷашни мо аст, ин ҷашни ориёиҳои тамоми дунё аст. Барои ҳамин ман фикр мекунам ки на танҳо дар Тоҷикистон, дар тамоми ҷаҳон Наврӯзро ҳама медонанд. Як савол дорам. Мебахшед, азиза, салом алейкум. Асалом. Did you get your shoes back? No, I didn't. She got it. You just changed it, right? Yeah, I changed and I give her back her shoes as well. Thank you. Ман гуфтам ки ҳамон обувтонро ба абрада гирифтем. Туҳфа кардем. Раҳмат мекунам. Ташаккур зиёд. Ташаккур. Ташаккур зиёд. Ее свет освещает чужие жизни. Спасибо, Азизочка. Итак, встречаем следующую нашу участницу. Следующая наша участница Субхия.
میروم امروز با سیب یک شیرینی آماده میکنم که از خوردنش سیر نشوی. میگویند که استعداد نعمت است که به هر کس داده نمی شود. اما در حقیقت این طور نیست. استعداد در دل هر یک کودک پنهان است. تنها در انتظار است که کسی آن را پی برد. اینها کودکانی مخصوصند. کودکانی که جهان را با نگاه خود می بینند. با احساس عمیق‌تر، با نازکی بیشتر. یک ورق عادی در دست این کودکان با آرزو تبدیل می یابد. هر یک خط یک حسیات است و هر یک رنگ یک دنیای پر از رنگ و بار. دستهای خرد اما آرزوهای بزرگ. از یک پارگیل یک باوری تولید می شود و می گوید من می توانم، من می سازم. جایی که کودک به خود باوری پیدا می کند. جایی که او می تواند بلند سخن گوید، بخندد، گریه کند، تنها خودش باشد. شاید برای کسی این تنها بازی باشد، اما برای آنها این امکانیت است. امکانیتی که شنیده شوند، امکانیتی که دیده شوند، امکانیتی که به خود باور کنند. هر یک کاری آنها نه تنها یک رسم، نه تنها یک اشیا، این یک قصه است. این درد است، این آرزو است. این پیروزی خاموش اما بزرگ است و وقتی که ما به چشمان آنها می نگریم، چشمانی که پر از نور است، پر از شادی، پر از امید، ما می فهمیم معجزه رخ داده ایستاده است. پس استعداد در کامل بودن نیست، استعداد در صمیمیت است. شاید محض امروز سرنوشت کسی تغییر یافت و من برای خود فهمیدم هر کس مهم است، هر کس ضرور است. حتی آوازی آرام قسم یک چیزی بزرگ می گردد. این صحنه نیست، این یک لحظه است که در آن حقیقت به دنیا می آید. خوشحالی حقیقی، دستگیری حقیقی. این روز همه ما را دیگر کرد، زیرا خاموشی او بلندتر از همه گونه سخنها بود. ассалому алайкум ба аҳли ҳозирини гиромӣ ва меҳмонони арҷманд. Ассалому алейкум, Суфия ҷон. Наворотонро дидем, бисёр нағз омад барои кӯдакон. Ба назари шумо меҳру муҳаббат ва дастгирӣ барои ин қадар кӯдакон чӣ аҳамият дорад? ба фикри шумо имрӯзҳо махсусан ин гуна гурӯҳи ҷомеаи насли ниёзманд пеш аз ҳама ва пеш аз ҳама барои як назар ба онҳоро ёфта, дида, ба онҳо назар карда, ҳар як таассурот, ҳар як ҳунару истеъдоди онҳоро кашф кардан лозим аст. ростӣ вақте ки мо барои нақши худ ҳамин писарбачаи ятиммондаро интихоб намудем ва дар ӯ медонед вай сухан гуфта наметавонад, вай лол аст, аммо дар чашмони ӯ чунин дурахшониро дидан мумкин аст ки аз чашмонаш аллакай фаҳмидан мумкин аст ки ояндаи ин писарбача бениҳоят дурахшон аст ва фикр мекунам ки барои дастгирии ин гуна писарбачаҳои ятиммонда ки онҳо шояд пур аз дарду ғам доранд дар дили худ, вале чунон ба нақш медароянд, чунон механданд ки аз ҳар яки ин гуна кӯдакон мо бояд дарси зиндагӣ омӯзем ки дар ҳама гуна дарду ранҷу пастӣ онҳо боз метавонанд биханданд бо тамоми нозукиҳои ташаккур худ. Суфия ҷон. ба шумо як савол дорам. Сардафтари адабиёти муосири тоҷик ки аст?
садриддин айнӣ сардафтари адабиёти муосири тоҷик мебошад. ҳамчунин боиси қайд аст ки ӯ қаҳрамони давлатии ҷумҳурии тоҷикистон низ мебошад. آفرین تشکر برای جواب. Ташаккур зиёд. Ташаккури зиёд Тоҳирзода Суфия. Ташаккури зиёд ба шумо. кӯмак ба дигарон ин дар дил ҷон намудани меҳри саховатмандӣ. аҳсан ба ту ҷоноб. ва ҳамакнун иштирокчии навбатиро пешвоз мегирем. пешвоз мегирем гуфтем, бояд боз ҳам қарсак шавад. ассалому алайкум. ман зиёева моҳшула, духтари шаҳри орзуҳо, шаҳри зебои душанбе мебошам. бо гурӯҳи ҷавонон тасмим гирифтем ки барои сарсабз ва обод гардонидани кишвари худ камеам бошад саҳми худро гузошта бошем. об сарчашмаи ҳаёт аст, аммо мутаассифона мо на ҳамеша ба он эҳтиром мегузорем. ҷӯйҳо, кӯлҳо ва дарёҳо аз партов пур мешаванд. имрӯз бисёр дарёҳо ва каналҳои мо бо партовҳо ифлос шудаанд. одамон баъзан беандеша партовҳоро ба об мепартоянд. ин амал на танҳо ба табиат, балки ба саломатии худи мо зарар мерасонад. инчунин истифодаи зиёди об дар хонаҳо ва мактабҳо ба камшавии захираҳои об овардан мерасонад. биёед якҷоя обро ҳифз кунем ва муҳити худро пок нигоҳ дорем, зеро ояндаи мо аз амалҳои имрӯзаи мо вобаста аст. дар асл дарёҳо ва каналҳои мо имрӯз ифлос шуда истодаанд. партовҳои пластик, беэҳтиётии инсон, мо худ табиатро захмӣ мекунем. обе ки ба мо ҳаёт мебахшад имрӯз аз дасти мо ранҷ мекашад. дар доираи ташаббусу дастгириҳои раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ дар бораи ба шаҳри сабз табдил додани шаҳри душанбе тасмим гирифтем маъракаи ниҳолшинонӣ ва аксияи тозагии муҳити зист бо иштироки ҷавонони фаъол ташкил намоем. об сарчашмаи ҳаёт аст. бе об на инсон, на табиат зинда буда наметавонад. аммо мутаассифона мо на ҳамеша ба он эҳтиром мегузорем. аммо имрӯз мо худ ин неъмати бебаҳоро ифлос мекунем. ободии кишвар аз мо оғоз меёбад. тозагӣ нишонаи фарҳанг аст. ассалому алайкум ҳайати ҳакамон ва ҳозирини гиромӣ. моҳшула салом. ассалому алайкум алимаҷон. бисёр мавзӯи актуалӣ. фақат ин ки дар рафти ҳамон баргузории чунин аксияҳо ҳатман мӯи саро маҳкам кардан дар кор аст. бале муаллимаҷон, шумо бисёр мӯйҳои зебо дароз доред, лекин ҳатман маҳкам кардан дар кор. тартиб ҳамин аст. ҳатман ҷумакҳои обро маҳкам кунед, мемондед, обро сарфакорона истифода баред ва ҷумакҳои обро маҳкам кунед. ислоҳ мекунем муаллимаҷон. барои оянда.
حتما. саломат бошед. Ташаккур. چی گونه احساس کردید وقتی که همین حالت با همین حالت ها روبرو شدید و به اهمیتی مردم جوانان نورسان؟ راستی معلمه جان بسیار وقتی که اهمیت میدادم سر اول آنها رو اصلاح میکردم و همین جویکی آبی که شما گفتید من از خوردی همین جویکی آب رو مینگریستم و آن رو همه وقت محکم میکردم پس از آدمان پس از استفاده بری آنها چون که آنها استفاده میبردند و آن رو محکم نمیکردند صرفه‌کارانه استفاده نمیبردند و من نیز با همه همین آدمانی همانجا صحبت کردم و گفتم که پس از هر استعمال آب آن را حتما محکم کنید چون که صرفه‌کاری نیز کاری به حد خوب است. ماشاءالله جمک نام دارد. جمک آب. بله. تشکر. ماشاءالله اگر شما غالب آزمون میز دوشنبه شوید چی اقدام ها رو عملی میکنید و جایزه پولی رو به چی صرف میکنید؟ السلام علیکم معلمه جان. راستی در دل و نیت من زیاد کارها است مثال من از خوردی همه همان مبلغ و همه همان چیزی که دارم حتما به آدمانی نیازکار همه وقت صرف می نمایم و بغیر از صرفه‌کاری بغیر از اکسیای اکونومی و در گروه والنتیران نیز اشتراک نمودن من باز به خانه پیرانسالان نیز همه وقت کمک میکنم به خانه معیوبان نیز چون که کودکان را زیاد دوست می‌دارم و اگر در نصیب و تقدیر باشد اگر مبلغ را بر نمایم حتما آنجا نیز خبر میگیرم آنجا را و با آنها نیز مبلغ را تقسیم نمایم. تشکر به شما بران خون. تشکر. Ташаккур. Мир становится лучше благодаря таким, как она. Спасибо. Итак, встречаем нашу следующую участницу, София. Правильно, правильно, аплодируем. ассалому алайкум муҳтарам ҳакамони гиромӣ. имрӯз рӯзест ки мо ба хонаи зане омадем ки сарфи назар аз душвориҳои зиндагӣ бо имон умед ва муҳаббат дар дилаш мемонад. ин ҷо ҳама чиз сода ва оддӣ аст. имрӯз мо ба хобгоҳи занонаи рақами 14 омадем. биёед ба сӯи қаҳрамони мо гузарем ва бубинем ки ӯ чӣ гуна зиндагӣ мекунад. ассалому алайкум. маро Николаенко София меноманд. ман иштирокчии мисс Душанбе 2026 ҳастам. ба ифтихори шиносоӣ мо тӯҳфаҳои ёдгорӣ тайёр кардаем. نمی من شانوزه است. من معلمه دختران هستم. گل دخترکان هستم. چند سال شد که 10 سال میشه من دوزندگی دارم. قطعی دخترایی که دوزندگی میکنم. من یک در همینجا در ابشیجی زندگی میکنم. نام شانوزه دولت میروه. من بسیار شکرانه الله میکنم که از محترم مولوی جانان که من گرامت پرزیدنتی دارم. لیکن من در خانه میشنم که من معیوب یکم گروه هستم. من یک تا فرزند دارم، دخترچه دارم. قطعی من یاردم میتونم. صنف 9 میخوند طلبه یاد میگیره که میخوام که کسبه مادر میگیرم. اما ما یاد دستیم چه دخترچه میدم. محترم شهنازه، آیا شما آماده اید که با ما برای دیگرگونی بروید؟ بله، من زنی تاجیک هستم، مادری تاجیک هستم. بله، هر یک زنی مادری که تاجیک میخواد که زیبایی باشد، آرامی باشد. روزها گر رفت گو رواق نیست، تو بیمانی آن که جز تو پاک نیست.
шумо охирон бор кай ба салонҳои зебоӣ ташриф овардаед? Умуман ба зебоии занона чӣ гуна муносибат доред? من دو بار رفتم دو بار اپای فاطمه میکنم یا دخترکم خیلی برای معیوب و برای آدمایی که مدجی نوچکوده یادم میتیم فاطمه اما پیشم دو بار رفتم اما سر نقش کردم ман дар назди хуршед саторов ҳамчун модел кор мекунам ва озмуни мис душанбе ба ман имконият медиҳад ки дар соҳаи худ пеш равам. Дар ин соҳа ман наздики 2 сол аст ки фаъолият дорам. Ҳамчунин ман иштирокчии Наврӯз 2025 дар Хуҷанд будам. День красоты и уверенности – это не про макияж, это про возвращение к себе. Сегодня здесь нет места трудностям, есть только забота. Мы часто прячем себя за тканью, считая, что недостойны красивого. Но красота – это не роскошь, это ресурс, который позволяет идти дальше. Когда женщина верит в себя, она способна на все. Спасибо тем, кто помогает этой вере вернуться. День красоты и уверенности, возвращение к себе. Спасибо большое. Спасибо большое. барои ман ин на танҳо як супориш дар озмун, балки барои лоиҳа имкониятест ки шуморо хушбахт гардонам. Ман аз шиносоӣ бо шумо бисёр хушҳолам. Шумо инсони боистеъдод ҳастед. Ташаккури зиёд барои иштирокатон дар ин видеоролик дар лоиҳаи мо. Ташаккури зиёд. Добрый день, София. Здравствуйте. Да, а почему вы не сделали полностью на русском языке ролик ваш? Ведь русский язык является языком межнационального общения. Вот, поэтому, когда идет синхронный перевод, просто как бы не чувствуется ваше такое отношение немножечко. Но, в принципе, ролик очень хороший. Вот такой вопрос. Вот мы посмотрели этот ролик, вы в 2 словах вот скажите, о чем вы хотели сказать? Я хотела сказать то, что надо заботиться и любить тех людей, которые постоянно заботятся о ком-то. И я хотела в этом ролике показать, что женщина, она прекрасна, какой бы она ни была. И я хотела показать этим, что надо дарить любовь, заботу тем, кто в ней нуждается. А спасибо, а ваша любовь, она вот к этим детям, вы кроме конкурса вот нашего, вот вы как-то проявляли внимание к детям? К детям, да. Я ездила с семьей в детский дом, также участвовала в благотворительных акциях в детских домах. Также я участвовала в акциях в школе по благотворительности в приюты для животных. Спасибо, София. Вы были знакомы с Шарнозой? До проекта... Вашей героиней? До проекта нет, не была знакома. Нет. Кто вас познакомил? Откуда нашли ее? Мы постарались найти, через знакомых вышли. Нам посоветовали ее как героиню. Нужно найти таких людей. У вас есть страница? Страницы пока нет. Я думаю, в ближайшее время открыть. Нужно открыть. Хорошо. Да. Здравствуйте. Показать все это. Спасибо. Здравствуйте, София Николаевна. Смотрите, у меня какой вопрос. А вы сколько лет живете здесь, в Душанбе? Я здесь живу большую часть жизни, уже 11-й год. А вы говорите по-таджикски? Я сейчас в процессе обучения, также я стараюсь разговаривать на разговорном уровне. Вы можете нам, пожалуйста, продемонстрировать все, что знаете по-таджикски? Хотя бы немножечко о себе говорите по-таджикски. Ассаламу алейкум, номима София Николаенко, ма симфиоздах, ма хабда сулай. Умничка. Спасибо. Знание языков — это очень важная часть нашей жизни, поэтому очень советую учить этот язык, прекрасный, еще богатейший язык, потому что это персидский, таджикский, имеет очень богатую историю, и сам язык, он очень сладкий, поющий язык. Поэтому очень советую учить этот язык, тебе очень сильно поможет. Спасибо. Спасибо большое.
Следующая участница Джумаева Шахноза. вақте ки шаҳр дар хоб аст ва кӯчаҳо дар хомӯшии шаб фурӯ рафтаанд, ҳастанд одамоне ки намехобанд, на барои хоб, балки барои осоиши мо. Ассалом, холаҷон, монда набошен. Биён холаҷон, ман шумода кӯмак мекунам. Соат 2 шаб аст. На овози мошин, на қадамҳои одам. Шаҳр дар хоби амиқ аст. Аммо як кас бедор аст. Ӯ на ҳунарманд аст, на ситора ва номи ӯро касе ҳам намедонад. Аммо ҳар субҳ мо натиҷаи заҳмати ӯро мебинем. Имрӯз ман ҷои ӯ истодам. Сардӣ буд, хомӯшӣ буд ва танҳо ману кӯчаҳои дароз ва торик. Ман фаҳмидам, ки зебоии шаҳр аз паси меҳнати ноаёни инсон аст. онҳо кафкӯбӣ намехоҳанд, танҳо эҳтиром мехоҳанд. Hi, Ms. Shahnoza. I have a question for you. What is your purpose to come to be a participant in this competition, Miss Dushanbe? What is your purpose? Your aim, your goal? метавонед амин Бале. суолатонро бори дигар барои ки ман ҳадафи шумо ба омадани Мисс Душанбе чӣ аст? ҳадафи ман ба омадани озмуни Мисс Душанбе аввало дар он аст ки зебоии ин танҳо дар намуди зоҳирӣ нест ба фикри ман. Зебоии ин аввало дар дили соф ва дуввуман нишон додани фарҳанги волои ана ҳамон тоҷикистони азизамон ки гулдухтари тоҷик дар баробари зебо будан ҳамчунин дорои фарҳанги воло ва маданияти ниҳоят бой мебошад. ва Шаҳнозаҷон, як саволи дигар. Шумо ба фикри шумо кадом зани тоҷикро ҳамчун идеали худ медонед ва чаро? кадом зани тоҷикро идеали худ медонам? ба фикри ман, барои ман муаллимаи азиз моҳпайкар ёрова яке аз занони бо фарҳанг, бо маданият ҳастанд ки ман ростига вақте ки ҳамаи ҳамон феълу рафтор, чӣ хел маданияти гапзанӣ, сухан гуфтан, ҳамаи ҳамин шахси идеалиро дар симои моҳпайкар ёрова мебинам. Шахноза, вы поступили, получается, или 19 лет это поступает, да, в университет, правильно? А вы где учитесь сейчас? Дар донишгоҳи Ответьте мне на русском, пожалуйста.
забони русиро он қадар дар сатҳи شما мефаҳмам, аммо дар сатҳи олӣ شما در کجا تحصیل میکنید؟ дар донишгоҳи байналмилалии забонҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи Сотим Улуғзода. دانستن شما حتمی؟ дар бахши муносибатҳои сиёсии берунӣ, бахши ихтисосан дипломатия мебошад. Хуб, ташаккур барои иштирок. Она дает надежду там, где ее нет. Спасибо, дорогая. Встречаем следующую нашу участницу. Гоибова Мавзуна. номи ин зан Сайёра аст. ӯ модари 4 фарзанд мебошад. ҳар субҳ пеш аз тулӯи офтоб ӯ бедор мешавад, барои фарзандонаш хӯрок тайёр мекунад, либосҳоро бо дасти худ мешӯяд, ба мактаб ҳамроҳӣ мекунад ва ҳамаи ғамҳои оиларо танҳо бар дӯш мекашад. солҳо боз ӯ ба худ вақт намегузорад, либосҳои нав напӯшидааст, ба ҳусни худ нигоҳ накардааст ва ҳатто як рӯзро ба худ зинда накардааст. ӯ қавӣ аст, ӯ модар аст, ӯ зани тоҷик аст, аммо гоҳе ҳатто қавитарин занон ҳам фаромӯш мекунанд, ки онҳо шоистаи зебоӣ, ғамхорӣ ва боварӣ ба худ доранд. имрӯз мо ба Сайёра рӯзи зебоӣ ва боварӣ ба худ ҳадия мекунем, рӯзе ки метавонад ҳаёти ӯ ва фарзандонашро равшан кунад. тағйирёбӣ танҳо зоҳир нест. ин паёме ба зан аст, ки мегӯяд: ту ҳанӯз ҳастӣ, ту шоистаи дида шудан ва дӯстдошта шудан ҳастӣ. мавзунҷон, ташаккури зиёд. ман боварӣ надоштам қад зебо мешам. ассалому алайкум. имрӯз мо дар ноҳияи Муминобод ба хабаргирии пай Сайёра омадаем. баъзан танҳо як лаҳза кофист, то зан худро аз нав бинад. ҳар як зан новобаста аз шароити зиндагиаш шоистаи зебоӣ ва боварӣ ба худ дорад. мо метавонем бо як рӯзи тағйирёбӣ садҳо ҳаётро равшан созем. биёед занонро баланд бардорем ва қадр кунем. ман Ғоибова Мавзуна, иштирокчии озмуни мисс Душанбе. тағйирёбӣ аз дарун оғоз мешавад. ҳар як зан шоистаи дурахшидан аст. салом алейкум. Ассалому алейкум. Ташаккур барои навор. шумо ҳамин занро аз куҷо пайдо кардед? яъне аз куҷо фаҳмидед ки ин зан дар ин гуна вазъият зиндагӣ дорад? бо кӯмаки наздиконам, бо кӯмаки хешу таборон, ин зан ҳамсояи як холаи ман мебошад, ки дар Муминобод зиндагӣ мекунад ва ман чанд занонро кофтам ва ҳамин зан ба мо чӣ хел гӯям,
наздиктар буд барои ороиш кардан, барои муаррифӣ кардан ба занон ки занони деҳа ба диққат, ба ғамхорӣ хеле ниёзманд ҳастанд ва аз сабабе ки дар деҳаҳо нест кошонаи ҳусунҳо, либосҳои нағз ва ман мехостам як зани деҳаро ба шумо муаррифӣ карда, мехостам нишон диҳам ки онҳо ҳам шоистаи зебоӣ ва боварӣ ба худ ҳастанд. ташаккур. Як савол дорам. Нақши занон дар имрӯзаи ҷомеаи Тоҷикистон чӣ гуна аст? Нақши занон дар муосири тоҷик, ҳар як зани тоҷик бояд бо савод бошад, бо фарҳанг бошад ва бо дил бошад бештар аз ҳама. Ва ман хиёл мекунам ки ҳар як зани тоҷик модари меҳрубон мебошад, муаллимаи боистеъдод, соҳибкори муваффақ ва ҳар як зан бештар аз ҳама зани тоҷик бошад бояд меҳри худро бо ватан ва эҳтиром бо худ бояд дошта бошад. Ташаккур. Ташаккур. Ташаккур Мавзуна. Дарақат зебо аст. Ташаккури зиёд. Маълум ки аз боду ҳаво аз куҷо омадааст. Ташаккур. Мавзуна, здравствуйте. Здравствуйте. Я смотрю, вы учитесь в факультете международных отношений, Да. так как я тоже являюсь, я тоже окончил этот факультет, Да, данный я факультет, знаю. поэтому мне очень интересно сейчас узнать, понять, знаете ли вы иностранные языки, потому что сегодня я отвечаю именно за эти аспекты. Хорошо. Вы какие языки знаете иностранные? Русский и английский язык. Русский вы прям обязаны знать Да. хорошо, потому что, да, это мое. Английский как у вас? Ну, ладно, не буду спрашивать, какой у вас уровень. Просто можете рассказать немножечко не о себе, а о нашем прекрасном крае по названию Таджикистан? Немножечко Yes, по-английски. Of course. Good evening, everyone. Welcome to our meeting. Our country. Спокойно, спокойно, не торопясь, все хорошо. We our love our country, our city Dushanbe. We have a very beautiful place, very beautiful mountains, and I think that for me and I think for that for everyone, our country is very beautiful country in the world. Я Yes. вас понял, да. Thank you Спасибо very вам much. большое. Но Thank you. я знаю, я прям понимаю, как вам тяжело удается, потому что это все-таки иностранный язык, Yeah. причем очень сложно. Но вы не сдаетесь и добиваете Thank you. до конца, это важно. Большое Спасибо большое. Спасибо вам большое. дар оянда чӣ мақсад доред? ҳамин лоиҳае ки кушодед, нишон додед, қаҳрамона кушодан натавонистед. оянда чӣ мақсад доред? дар оянда аз сабти лоиҳам гуфта истодаед. ман беғайр аз лоиҳаи интихоб кардам, ба ғайр аз лоиҳаи интихоб кардам, духтароне буданд ки меомаданд, ҳамин як аз ба ниёз надоштанд ба ҳамин зебогӣ ороиш кардан. ман ҳамин хел ороишашон мекардам ва умедвор ҳастам ки дар оянда ҳамин корро давом медиҳам, кӯмак мекунам. боварӣ дорам аз худ. Ташаккур барои иштирок. Ташаккури зиёд. қалби духтар манбаи некӣ аст.